марҳамат бародари азиз, электромотороллери таҷбайк модели 2026, вилкои изолятисти алюминиевый цвет, марҳамат, радиатордор. Мотораш бошад бародаро 200 куба, изолятисти цвет. Ина марҳамат бачокаш 20 литра бачоки калон, калонка дорад. Манам таблоҳош бародаро бачок ҳам дорад. кузуфаш бародари азиз, дарозиш 220, паҳми секуси, баландиш 1 метр, самосвал 5 болт, покришкаҳои дандонкалони мустаҳкам, марҳамат подъёмникаш бародари азиз, задни мости пурқувват, марҳамат рисорош, боз пуржин ҳам дорад бародари азиз. Аҷоибот аст. Марҳамат оҳанои ғафс, защитаи фара ҳам дорад. бародаро 1,5 тонн мебардорад. Дар 100 километр 4 литр 5 литр бензин расход мекунад. 3 та фараи лед дорад. Марҳамат заказ кунед, тамоми ҷои Тоҷикистонда доставка дорем.